ҳамаро ба моҳи шарифи рамазон табрик мекунам бародаро. Бародаро омада салому алайкум, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Як тема даима хоҳиш кардан гап занам. Ман фикр мекунам и охирон бор меша ҳамхе мавзӯъда, яъне ки ман ҳамхе гап мезанам ки тааллуқ дора и гапи ман ба ҳама ҳамхеле тему. Ва ссилкае ки дар комментария видео закрепиш дашт, шумо метавонед ба ёрдами ссилка дар омада регистратсия карда дар бозиҳои виртуалӣ ба монанди FIFA ва дигар бозиҳо сум кор кунед. Ва албатта ки ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёред. Ҳам ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепиш деге. Яъне ки инами видеоро бародаро дар ман роя мекунанд. Шанбе айма бепулай. Шанбе якшанбе ба хости Худо ва Расул хайр метам барои рӯҳи авроҳи гузаштагон. Ки ака дар ин борат ягон чӣ бу ки ҳамаро шарманда кард, аз ҷумла исломо. Мо дар бораи одам гап мезанам, не ки ман пеша и дар бораи худи шумо тамошобино гап мезанам. Бози ман бугум гуногор шумоен, мумкин шумо зид бироен, не ки шумо ба диққат гӯш кунед аввал то охира чӣ гапае. Контента яъне ки худи тамошобин интихоб мекунад ва ҳамон худаш дастгирӣ мекунад ки контент мерава ё ки намерава. Примери оддӣ допустим, ҳозир шумо инами паҳад мехеза, видео мекуна. Ман дар даруни ҷаҳаннам биҳишт месозам, ёда ҷои ман ҷаҳаннамам боша. Ман дар даруни дузах мерам, якта биҳишт месозам ба худман. Дар канали ҳами ҳеч ка подписатсия намекуна ва эфири ҳамира ҳеч ка тамошо намекуна, видеои ҳамира ҳеч ка тамошо намекуна. Савол, и далши видео мекуна? Не, намекунам. Хеле астае? Понятно. Тем более ки видеош ба забони тоҷикие. Ман бовар намекунам ки ҳамон қадар ҳазоро одамое ки ӯро медоранд тамошо мекунанд дар эфираш, ҳамашон ранги ҳами педик бошанд. Правильно? Правильно. Пас чӣ ба тамошо мекунед? Мисол ҳамин видеое ки ман дар роя кардам, нигоҳ смайликоро ҳамаш дашном кардесиян, чӣ кардесиян? Мега ҷот дузахай. Ба худо ки посбони ҳамун дузахти ки та ё ки спискаи дузахта да дастат додана, имрӯз омадӣ дар эфир фош кардӣ сира. То есть ки чӣ хеле айда основной массаи тамошобин медароя видеоро тамошо мекунад. Мисолна допустим, чӣ хел видеоро танқид мекунад. Видеои намхе паданаласки намира. Ягон ответ чапака, ягон разбор, ягон чира, но тамошо мекунад. Бо ҳамон хел видеоро бо бисёр тамошо мекунад. То есть ки тамошобин чӣ хеле тамошо мекунад, медароя ҳақорат нависондеса, но то охирша тамошош мекунад. Амро ҳақорат кардеса тамошо кардеса. Бо агар диим шабро бо диим шам тамошо мекунанд. Ҳамон одамо нигоҳ мекунанд ки амро тамошо кардесан, пад нигоҳ мекунанд ки эфирам медрои тамошо мекунед, кардан мегирад. Шумо ба ҷои оне ки медроен дар эфиру ҳақорат мекунед, ҳар як кадоми шумо дроен дар ҳамон жала партоен. Медрой ку даромаден якумш ки ман совет наметам изначально даромадан барое ки шумо ӯро медроен тамошо мекунед. Эфиру топ мехеза, боло рафтан мегира ва ябора ширак бачора меган, хай ябора рӯбаҳак шида рафтан мегира бо. Яъне ки чӣ кор кардан накорад? Яке мисол баромадан пеш да эфириш топ да ғалтид мисол баромадагам агар якумш ки шумо даво обуна набошед намеброя. Обуна ин ки меброя то. Баромаден подписатсия не як жалб мепартои подписатсия мекунӣ. Ҳазорои одамое ки ҳаморо тамошо мекунанд обунан, наоборот ҳар яке шумо агар жалб партоен ҳамон далид мешавад. Мара меган ака биги ягон кор ку иш ҳамаро шарманда кардам. Ман чӣ кор карда метавонам? Ман мегирам шуморо ба ҳамон кори даъват мекунам ки шумо бегуфтаи ман бояд ин кора хитм бикунед. Фикр мекунам ягон ҷои нофаҳмогиш нест. Ва ба ҳамин хеле одамо худшон нагуфтанем ки як бор бинен мисол чӣ гап мезанад ёдам. Шанбе айма бепулай. Дигар рӯза соаташ 400 евро. Шанбе якшанбе ба хости Худо ва Расул хайр метам барои рӯҳи авроҳи гузаштагон. Ҳамин корша мекунад, яъне ки ба хости Худо барои рӯҳои авроҳо мега хайрш мекунам. Опад ҳамон чизи хитай мети кунтегӣ мекунӣ, чизе мекунӣ карданги ислома хуш накӣ, скорее всего возможно та атеисти. Барое ки одами мусалмони хе гап намезанам бо ҳамон чизе ки дар гардан кашидагие. Дини мисол мусалмонора ты пас наза масхара накӣ. Мефаҳам ҳар як кадоми мо гуноҳ мекунем, ҳар як кас ба чини гуноҳи худаш ҷавоб мега. Не ки қуш накӣ ҳамин кора. Чӣ хеле ки ҳозир дар инҷа каналҳо мекушоянд, каналҳои суханҳои исломӣ гап мезананд ва мехезанд конкурса ҳалол меган, садои умедишворӣ. Та мисол ман худам намегум ки чиам ман бед реклама мекунам. Не ки приед ама барои ҳамин хотир канали ман исломӣ нест. Барои чӣ? Барои ки ҳар як кадоми мо гуноҳ мекунем. Не ки дар болои гуноҳ кардан ту бо ислома поймол накӣ. Мисол бихеза канале ки худи ислом мисол дар бизнес сохтагӣ нест. Ислом бизнес кардан мумкин нест. Ҳамин исломӣ гапзав канал дар монетизатсия мондагӣ, дар реклама монетизатсия дюрекс меброя, и худаш уже гуноҳ. Яъне ки ту пад кунтеи рав кунтегита кардан бигӣ. Но
дариҷати ислома хуш накун, охи ислома поймол накун. Ҳар як кадоми моли мумкин забонаш дароз бигӯяд, абгаш шумо ҳам гуноҳ дорем. Гуноҳ дорем, не ки дар байни гуноҳ ислома хуш накун, дина хуш накун, суханони Аллоҳа хуш накун. хуб оли мебахши оли дар хоби ту на паёмбар омадааст на худо бигӯяд ки ба савик як паём дорам бирасон азизам бигавад дар хоб дура бигӯяд ки пага савик эфир кард бигӯш ки ҳаром мебира. вақте дар хоб худо туро омада ки расул бад бигӯяд ки савик ҳаром мебира, бад бимара бу ки савик ма имрӯз хоб дидем ки мара дар хоб дуромадак малоико гуфтан ки савик соатҳои ҳафтаи кӯҳҳои баланд эфир мекунад, ҳатман бирасониша паёми моро гӯш ки ҳаром мебира. фақат бигӯм хуб маладес, як ҷаҳон ташаккур ки хабар расонди ночаконда норезонда. но вақти худат дар дуруни гӯҳ хоби ӯ дунё мебинӣ, хуб биё дар сарат бигузум ай гап. шумо яне ки тасаввур кардаисем бардор дар бораи худо гап задеса, ки яне ки мисол худо дар хобит надаромадаи ки хеле буга мега. Чӣ гуфта мешавад дига? Ҳичи, нет слов. Прост охи ёро насиҳат не ин бародаре ки мисол мада хоҳиш карда ки амира бин мисол охи чӣ гуфтам ин насиҳат намефаҳмад дига. И бо насиҳатат мекунад дар кор шаваи. Фақат шумо як роҳ доред. Медрои жалб мепартоед. Тамом. Ҳама чанд дам инамҷа эфира чанд кас наими баҷуд бояд хел наестан даҷа тамошо карда лайк мондаву ина ҳақорат карда ва ина бо бисёрш бо хандидеста. Баҷои просто жалбаш мепартоед. Тамом. Чанд касе ки ҳаста ҳама ин жалб парто тамом. Любой канал худ дар YouTube, худ дар Instagram чанд қадар зинда мемона, и вобастаи тамошобина. Яъне ки метавонед шумо любой каналро далил кунед. Ҳама каса жалбаш парто тамом. Бале ба 10 кас намешава, ба 5 кас, ба 20 кас намешава, не ки вес тамошобинаш партоя мепара. Бале оз ман мегӯм ки ман дар ё кор надорам чӣ кор кардан мегирам, мумкин бисёре бигӯяд чӣ кор надорӣ бигӯяд кор. Бале бардоро барои оне ки ё гапи ҳеҷ каса гӯш намекунанд. Ба ҳамин хотир бара мети чӣ кори мекунӣ карданги. При этом ты ислома да уҷа хуш накун, при этом ты дина поймол накун, дина пас назар. Нисбати худо нигоҳ кунед чӣ гуфтесай. Рав кори худа кардан мегӣ, мети чӣ кори мекунӣ карданаш гир, не ки намешава бардоро и гапо бесмислена. Мисол ма хоҳиш мекунем шумо хафа нашава, гуфтам мегӯмтон ман фақат як чӣ мегӯм. Бигирин жалбаш партоен. И дига роҳ надора, ира дига ҳеҷ кор кардан намешава. Оли ҳамҷа нигоҳ кунед дар видео дизлайк мемона, бо мефаҳмем ки ҳам амрои ҳамия. Ӯ всё дизлайк ҳаста, балпалбум амрои тамошо мекунад. Бошинам агар шумо бирен додан бигирен, кортон кадан бигирен, чӣ кор мекунед кадан гирен, шумо уже насиҳатам гӯш намекунед, ҳеҷ рам намефаҳмед, шумо ба амрои худо намегарден. Дина чақанашен тамом. Одамо хандидесиян, савол додесиян, қадиш гап задесиян. И далши рафтан мегиро, охи и ҳамун кайф мекунад. Ҳама шайби тамошобин бардоро. То есть ки и ба ин роҳ рафтан шайби тамошобин не, и ҳам хеча популярне мекунад, мисол мебура эфир мекунад, мебура дигаро тамошош мекунад. То есть ки нигоҳ кунед кулчавои слова тамошош мекунад. Аби тамошобин накунед тамошо. Ҳароми худозада, фалони гуфтеси ҳақорат кардеси, но истодагиан эфирда. Мен бояд дигаш ҳамия эфира снимат кардай дар чанд ҷои дига партоге. Хай одаме ки мада партак дар Instagram, ссилкара партовки ӯ дар дига партоге. Медуранд тамошо мекунанд, лайк ҳам ҳақоратш мекунанд, но тамошо доранд охи. Ин эмие основной мушкили бардоро ин эмие. мегӯи қахунаки хуб бахшиш атапленом накиштан. мега ҷоида ҷаҳаннама. И лайк мондагиан не бардоро я бари видеоро бинед лайк хистис. сума чикор мекунӣ ҷон? вақти худат хайр кунӣ. масалан ман сум хайр намекунам. ман кӯшиш мекунам кун хайр кунам. барои ки как бы ҳам кайф сафо мегирӣ, ҳам лаззат мегирӣ, ҳам савоб мегирӣ, ҳам хайр мекунӣ. яъни 10 дар 1 ай. 10 дар 1. и беҳтарин савоби рӯи замин ай. эда ёд гиред. дар дунё савоби беҳтарин ҳамин ай. дига айда боло нест савобаи дунё. ҳамин қадар гап задесиян, хандесиян, як кас намеяд ки ислом гап наза, як кас намеяд ки ислом гапи пас наза. Дидесем бардор яъне ки основной масса чӣ фикр мекунад. Просто иёда как ҳаҷвай, как хандаи тамошош дорам. ҳамин шанбе якшанбе кӯшиш кунед камакак масалан арзонтарак ё ки камакак масалан бепул камакак як хайр ба хости барои биҳишт дӯст дорем, бо мо биҳишт мехоҳем барои ҳамамон. гирдак ризакш кунам. гирдак савобиш бисёр мегӯям. гарант қати биҳишт мере мегӯям агар гирдак ризак авқота. тоба ай худоҷон мега ҷот дузахай.
ба худо ки посбони ҳаму дузахтӣ ки та ёки спискаи дузахта да дастат додан имрӯз омадӣ да эфир фош кади сира мега иқа хина ки хуб бахшиш атапленом накиштан. ин шӯхӣ нест бародаро. ислом, дин, Аллоҳ и барои шӯхӣ нест. Просто дуроин жал партоен, тамоми дигароҳ надорад.